Расман муҳориба дар вазни ним сабуки Беллатор байни Ҳасан Магомедшарипов бо рекорди 8-0 ва Мартин Макдонах бо рекорди 12-7 рӯзи 23 сентябр дар турнири Беллатор 299. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Шаби гузашта президенти UFC Дана Уайт оиди чорум муҳориба байни чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский ва чемпиони пешина Макс Холлоуэй фикрашро баён кард. Ма фикр мекунам ки ҳозир Волкановский бе ягон мушкилӣ дивизиони худро роҳбарӣ карда истодааст ва ҳастанд шахсоне ки боварӣ доранд ки ӯ ҳатто дар муҳориба зидди Ислам Махачев ғолиб шудааст. Ма боварӣ надорам ки дар ҳозира марҳила чорум муҳорибаи ӯ зидди Макс Холлоуэй ягон маъно дошта бошад. Ба ман ин идея маъқул нест. Одамо фикрҳои маро дар ин бора фаҳмидан мехоҳанд. Пас ин суханҳои маро ба онҳо расонен, ки ин идеяи хуб нест, гуфтааст Уайт. Хотиррасон мекунем ки айни замон Макс Холлоуэй якум рақами рейтинги вазни ним сабуки UFC аст ва ӯ бо Волкановский аллакай 3 маротиба муҳориба гузаронидааст ва дар ҳар се ин муҳорибаҳо Волк дастболо шудааст. Ду муҳорибаи аввали онҳо хеле муҳорибаҳои наздик буданд, аммо сеюм муҳориба тамоман муҳорибаи конкурентӣ набуд. Акнун ки рақиби Волкановский ва ки рақиби Холлоуэй мешавад ҳозирашдан маълум нест. Ҳамчунин Дана Уайт ба тобови ҷангори вазни 61 кг Мераб Двалишвили ҷавоби сахт дод. Оиди оне ки ӯ ба ҷои барои худ муҳорибаи унвонӣ талаб кардан, ба дӯсти худ Алҷамин Стерлинг реванш талаб карда истодааст. Ҳама медонанд ки ман оиди ин корҳо чӣ фикр дорам. Ин гуна корҳо ба ман тамоман писанд нестанд. Шумо барои чӣ ба ин варзиш омаден? Вақте ки фикрронии шумо чунин аст. Ба ман унвон дар кор нест. Ман барои камарбанди чемпионӣ ҷангидан намехоҳам. Мо бо чемпион рафиқем. Дар ин тиҷорат қариб бо ҳама дӯст шуда метавонем. Дар ин ҷо одамони хуб хеле зиёданд, аммо ҳамаи ин корҳо барои дӯстӣ нест. Ин барои муайян кардани беҳтарин дар ҷаҳон аст. Ва агар ки ту донистан нахоҳӣ ки кӣ дар ҷаҳон беҳтарин аст, пас ҷои ту ин ҷо нест. Бисёр дигар ҷойҳое ҳастанд ки шумо ҷангидан метавонед ва барои одамон фарқ надоранд ки шумо чӣ кор мекунед, гуфтааст Уайт. дӯстон, шумо бо суханҳои Дана Уайт розӣ ҳастен ё ин ки ба фикри шумо дӯстӣ аз ҳамаи ин корҳо бояд ки болотар бошад? чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливера гуфт ки дар реванш бо Ислам Махачев хатогии худро такрор намекунад. Ягона муҳорибае ки ман пеш аз он бисёр суханҳои ноҷо гуфтагим ин муҳориба зидди Ислам Махачев буд. Ман иштибоҳ кардам. Дигар ин корро такрор намекунам. Агар шумо ҳамаи муҳорибаҳои маро тамошо кунед, пас мебинед ки ҳамон рӯз ман ҳатто 10% малакаҳои худро нишон дода натавонистам. ин чизро хейтерҳо ва баъзе аналитикҳо дида наметавонанд. Аммо шахсоне ки дар ҳақиқат ММА-ро мефаҳманд, медонанд ки ман чӣ гуфта истодаам. Пеш аз муҳориба бо Ислам Махачев ман бисёр суханҳои ноҷо гуфтам ва ин ягона маротибае буд ки ман чунин рафтор кардам ва ман дигар ҳеҷ гоҳ ин хатогиро такрор намекунам. бисёри одамо мегӯянд ки барои дар Абудаби ҷангидан ва ғолиб шудан ман бояд ки рӯҳан омода шавам. бисёри одамо мегӯянд ки ман барои муҳориба тайёр нестам. аммо онҳо ин суханҳоро пеш аз муҳориба зидди Геҷи гуфта буданд, пеш аз муҳориба зидди Чендлер, Порье ва Дариуш гуфта буданд ва шумо дидед ки ман бо онҳо чӣ кор кардам, гуфтааст Оливера. хотиррасон мекунем ки реванш байни чемпион Ислам Махачев ва довталаб Чарлз Оливера рӯзи 21 октябр дар Абудаби дар турнири UFC 294 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо ин дафъа Чарлз Оливера худро пурра нишон дода ғалаба ба даст оварда метавонад ё ин ки Махачев ба ӯ чунин имкониятро намедиҳад? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонобуду сарбаланд бошен.